ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед дӯстони азиз, обуначиёни шабакаи қадамшоҳ исоев. ман бо шумо ҳастам, қадамшоҳ. мехостам як хабара пешкаши шумо гардонам. ҳатман барои пешрафти шабака лайк монед ва обуна шавед, видеоро барои ёру дӯстонатон бифиристед. дӯстони азиз, номрое ки дар болои экран мемонам барои билет харидорӣ кардан аз Русия ба Тоҷикистон, аз Тоҷикистон ба Русия пас аз як соли марзбандӣ парвозҳо бо Тоҷикистонро барқарор мекунад. муҳоҷирон ҳамакуна метавонанд бе мамнуният ба Тоҷикистон ё ба Русия парвоз кунанд. Русия якбора ҳаракати ҳавоӣ бо 6 кишварро аз сар мегирад. дар ин бора ба рӯзноманигорон дар ситоди фаврӣ ҷиҳоти пешгирӣ аз паҳншавии сироятии нави коронавирус дар қаламрави Федератсияи Русия хабар доданд. маълум шуда ки қарори барқарор кардани парвозҳоро сарвазир кишвар Михаил Мишустин тасдиқ кардааст. ҳамин тавр аз 1 апрел Русия ҳаракати ҳавоӣ бо Тоҷикистону Узбекистон, Олмон, Венесуэла, Сурия ва Шри-Ланкора барқарор мекунад. ситоди фаврӣ барои пешгирӣ аз воридотӣ ва паҳншавии сироятии нави коронавирус дар Русия бо мувофиқа сарвазири Михаил Мишустина қарор қабул кард ки парвозҳо бо Олмон, Венесуэла, Сурия, Тоҷикистон, Узбекистон ва Шри-Ланка аз моҳи апрел барқарор карда шавад. изҳор доштанд намояндагони ситоди фаврӣ. ҳамин тавр ҳафтае як маротиба ҳавопаймоҳо аз Москва ба Душанбе парвоз мекунад. инчунин имкон аст ҳавопаймо дар тӯли ҳафта рӯзе як маротиба аз пойтахти Русия ба Ташкент ва Коломбо парвоз кунад. ҳамин тавр Тоҷикистон таъриф карду рафт. роҳҳои Русия боз мешаванд. Федератсияи Русия аллакай бо мақомоти авиатсионии Олмон дар бораи барқарор кардани ҳаракатҳои ҳавоӣ байни Москва ва Франкфурт мувофиқа кардааст. ҳафтаи 5 маротиба ба шаҳри Олмон парвоз карда мумкин аст. ғайр аз ин парвозҳо ба хориҷа дубора аз Барнаул, Белгород, Волгоград, Воронеж, Калуга, Краснодар, Липецк, Наличк, Оренбург, Саратов, Сочи, Тюмень ва Южный Сахалин оғоз меёбад. ёдовар мешавем ки Русия ба далели ҳамагирии коронавирус аз охири моҳи марти соли гузашта ҳамагуна парвозҳои байналмилалиро қатъ карда буд. дӯстони азиз, хабари мо ҳам ба анҷом расид. ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависен, шабакаи моро дастгирӣ кунед ва наворо ба ёру дӯстонатон равона кунед. ногуфта намонад ки номрое ки дар болои экран мемонам номрои авиакассаи моҳай. шумо ҳар вақте метавонед занг занед, билети худтона дастрас кунед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки то рафт кӯшиш кунед ки дар ватсапи мо нависед.